Ба номи он ки номаш беҳтарини номҳост ва ёдаш ороми бахши қалбҳост. Баъдан ассалому алайкум, дӯстони азизу меҳрубонам. Хостам бароятон қиссаи ҷолиб ва бисёр такондиҳандаеро баҳратон пешкаш намоям. Мегӯяд, дар давраҳои пеш дар як мамлакати подшоҳе буд. Рӯзе подшоҳ бемор мешавад. Як дарде пайдо мекунад, ки доим пеши бараш месӯзад ва бисёр азоб мекашад. Табибҳоро даъват мекунанд, то ки муолиҷа кунанд, вале афсӯс, ягон табиб ба дарди ӯ шифо ёфта наметавонад. Ҳарчанд кӯшиш мекунад, вале ҳамааш бенатиҷа аст. Подшоҳ аз дигар давлатҳо низ табибҳои беҳтарини дунёро даъват мекунад. Табибҳои бузург ҳарчанд кӯшиш мекунанд, вале ҳеҷ суде нест. Хулоса, ягон табиб ба дардаш шифо ёфта наметавонад ва ягон дору марҳами дарди подшоҳ шуда наметавонад. Бале, дӯстони азизам, воқеан шоир ҳам чиз зебое гуфтааст, ки чу узве ба дард оварад рӯзгор, дигар узвҳоро намонад қарор. Як дарди пеши бари инсон дард кунад ё ки шумо эҳсос бикунед, ки як нохуни шумо дар бикунад, тамоми узви бадани инсона дард фаро мегирад. Мегӯяд, оқибат подшоҳ умедашро аз зиндагӣ монд. Афсӯс мехӯрад, ки давлату савлатро аз даст медиҳаду подшоҳиаш нобуд мешавад. Ночор ба марг розӣ мешавад. Рӯзе ба даргоҳи подшоҳ як марде меояду ба хизматгорҳои подшоҳ мегӯяд, ки ман дарди подшоҳро медонам, ба ман рухсат диҳед, то ки наздаш равам. Хизматгорҳо ин хабарро ба подшоҳ мерасонанд. Подшоҳ бошад, писханд зада мегӯяд: ин қадар табибҳои бузурги тамоми рӯи дунёро ҷамъ кардам, дарди маро наёфтанду ин мард меёбад. Нобоварона мегӯяд, ки иҷозаташ диҳед дарояд, кани бубинем чӣ ақида дошта бошад. Ин мард медарояду дар назди подшоҳ мешинад ва дасти подшоҳро дар дасти худ мемонаду мегӯяд: подшоҳи бузургвор, шумо бояд хуни як ҷавони ноболиғро бихӯред. Подшоҳ мегӯяд, ҳайратзада мешавад, мегӯяд, ки оё ту боварӣ дорӣ, ки ман бо хуни ҷавони ноболиғ сиҳат мешавам? Ин мард мегӯяд: албатта боварӣ дорам, лекин ба шарте ки ҷавонро ман интихоб мекунам. Подшоҳ мегӯяд: ин мушкил нест, марҳамат, тамоми шаҳрро давр зан, касеро ки интихоб кунӣ интихоб кун. Хулас, ин мард бо ҳамроҳии хизматгорҳои подшоҳ шаҳрро давр мезанад. Рӯзе бо кӯчае гузар мекунанд, ки дар ҳавлии як хонаи бисёр камбағалона ҷавони бел дар дасташ заминро побел мекунад. Ин мард ба тарафи хизматгорҳо мегӯяд: ин ҷавонро ман интихоб мекунам. Хулас, подшоҳ падару модари ин ҷавонро назди худ даъват мекунаду аз ҳолу аҳволи худаш баён мекунад ва мегӯяд: агар ман зинда монам, як давлати калонро идора мекунам, вале писари шумо ҳолу хурд аст. Аз зинда мондани писари шумо зинда мондани ман авлотар аст. Ман ба шумо бар ивази ин фарзандатон як сабад тилло медиҳам. Медонам, ин сабади тилло дар пеши шумо ҳеҷ аст, лекин шумо ҳам маро фаҳмед. Ман ба дарде гирифтор шудаам, ки ба ҷуз хуни фарзанди шумо дигар ҳеҷ давое нест. Ин падару модар ночору ноилоҷ сабади тиллоро дар ивази фарзанди ягонаи нури чашмонашон гирифта, аз дарбор бо оҳу нола, бо ҷигари бирён сӯи хона равон мешаванд. Ҷавони ноболиғ дар дарбори подшоҳ, дар саҳни ҳавлӣ ба осмон нигоҳ мекард, нигоҳ мекарду, мегӯяд, табассум мекард, нигоҳ мекарду табассум мекард. Ин ҳолатро подшоҳ назорат мекунаду ҳайратзада мешавад ва ин ҷавонро ба назди худ даъват мекунад. Мегӯяд, ки эй ҷавон, ман дидам, ки ту ба осмон нигоҳ мекардиву механдидӣ, сабаб дар чист? Ин ҷавон, ки гиря гулугираш карда буд, бо чашмони гирён гуфт: имрӯз падару модари ман маро дар ивази тилло фурӯхтанд, қозию муфтиёт барои куштани ман ҳукм бароварданд. Хулоса, ҳеҷ монеае нест. Ман ба осмон нигоҳ кардаму ба Худованд муроҷиат кардам, ки Худоё, ту шоҳид будӣ, ки ҳамаи бандаҳоят барои куштани ман розӣ ҳастанд. Ту ки Худои манӣ, нахоҳад ки коре карда натавонӣ. Ва сабаби хандаи ман ин буд. Эй Худованд, ту ҳам розӣ ҳастӣ барои куштани ман. Подшоҳ дигар худашро дошта натавонист. Дилаш аз суханони ин ҷавони ноболиғ хун шуду бо чашмони гирён гуфт: эй ҷавон, бигзор, ки ман мираму ту зинда бошӣ. Бирав, ту озодӣ. Ман аз баҳри молу мулк ва ҳатто аз ҷони худ гузаштам. Ва ин суханонро гуфтан баробар бемории подшоҳ нобуд гашт. Яку якбора сӯхтани пеши бараш аз дард монд. Подшоҳ ҳайратзада шуд ва ба тарафи марде, ки ин ҷавонро интихоб карда буд, гуфт: эй мард, ман хуни ин ҷавонро нохӯрда аллакай дардам нест шуд, сабаб дар чист? Ин мард чӣ гуфт? Мард гуфт: сабаб дар он аст, ки ту дар ҳаёти худ садақа накардаӣ. Замоне ки ту тиллоро додиву аз баҳри ҷони худ гузаштӣ, яъне аз сидқи дил садақа кардӣ, Худованд ин дардро аз ту гирифт. Бале, дӯстони азизам, чуноне ки мегӯянд, садақа радди бало аст. Инак расидем ба поёни қиссаи дигар. Дӯстони азиз, аз якояки шумо хоҳиш карда мешавад. Аввалан мехоҳам сипосгузорӣ ва миннатдории худро барои якояки шумо бирасонам, барое ки вақти қимати худро дариғ намедоред ва қиссаҳои моро то охир гӯш мекунед. Аз шумо хоҳиши ман ин аст, ки видеоро ба дигар дӯстонатон бифиристед ва фикрҳою ақидаҳои худро дар зери видео бинависед ва дар ҳаққи банда бо дуо бошед. Бо шумо будам банда Абдуллоҳ. Якояки шуморо аз барои Аллоҳи пок дӯст медорам. Худо ёру мададгори мо шумо бошад. Ассалому алайкум. Ай ашк, оҳиста бирез, ки ғам зиёд аст. Ай шамъ, оҳиста бисӯз, ки шаб дароз аст. Имрӯз касе маҳрами асрори касе нест. Мо таҷриба кардем, касе ёри касе нест. Ҳар марди шутурдор Увайси Қаранӣ нест. Ҳар шишаи гулранг ақиқи яманӣ нест. Ҳар сангу гуле гавҳари ноёб нагардад. Ҳар Аҳмаду Маҳмуд расули маданӣ нест. Бар мурдадилон панд мадеҳ, хеш наёзор. Зеро ки Абуҷаҳл мусулмон шуданӣ нест. Бо марди Худо панҷа меафкан чун Намруд. Ин ҷисми Халил аст, ин ҷисми Халил аст, ки оташ заданӣ нест. Хушнуд нашав душман агар кард муҳаббат. Хандидани ҷаллод зи ширин сухане нест. Хандидани ҷаллод зи ширин сухане нест. Ҷое ки бародар ба бародар накунад раҳм, ҷое ки бародар ба бародар накунад раҳм, бегона барои ту бародар шуданӣ нест. Сад бор агар доя ба тифли ту диҳад шир, ғофил машав, ай дӯст, ки модар шуданӣ.